ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи далери офисиал. Дӯстони азиз, дар навор имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав қабул кардему ба шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира ягон техника ва компания умуман чизе барои фурӯши реклама дошта бошед, марҳамат сурат маълумотша дар WhatsApp мо равон намоед, мо рекламада мегузорем. аз ҳамаи шумо хоҳиш ба видеонарбони мо лайк гузорем, ба канали мо обуна шавед, фикру ақидаятро дар комментария нависед. ва шумо аз кадом нуқтаи Торistон кадом нави мошинҳо лозим аст, мо ҳатман фикршон ба назар мегирем ва нигоҳ мекунем ки барои мо чӣ равон кардан, мо шумо дар чӣ раи имрӯз реклама мегузорем. Mercedes-Benz V124 дорем имрӯз, Opel хечбоки нав дорем, Opel Astra F дорем, Vaz 2115, Vaz 2114, Vaz 2107, Daewoo Lacetti ва Daewoo Nexi дорем. Дӯстони азиз, ки барои шумо пешниҳод мекунем. ба ҳамаи шумо тамошои фароғат мегзарем ба эълони мошинҳо. бародароне ки ҳуҷҷатошон тамом шудагӣ аст, мехоҳанд ки граница гузаранд, ширкати акаи Баҳром ва Ҷонибекро тавсия медиҳем, ки бо хоси Аллоҳ шуморо соҳу саломат бурда мерасонанд. мошинҳояшон комфортни, замонавӣ ва беҳтарин мебошад. ин бародарон 10 сола стажи корӣ доранд, ки то ҳол дар хизмати мардум мебошад. агар аз номи канали Далер офисиал муроҷиат кунед, боз скидка карда мешавад. ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, ба шумо кӯмаки худро мерасонанд. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Дӯстони азиз, Opel хечбек айни ҳол дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. нархаш 24000 сомонӣ. солиш 93 солай. соҳиби мошин қайд кардаги ки мо мошина 97 кардагим. ҳама тарафа мошин 100% хадавой нормални кардаги мега. мошинча 97ай, балонои 70-80% дора, номерои 50-50. одаме ки мехарад қадаркаш мекунад. нархш 24000 сомонӣ. бензин газ кор мекунад. документаш то моҳи декабр фака ҳастад. коробка передачи механика, объем мотор 1.6, 24000 сомонӣ. шӯриш бензин газ. соҳиби мошин қайд кардаги ки бояд мошина срочно фурӯхтан дар корай. мошин ҳама тарафа ягон дардилиш надора, не сарафина, чашмош ҳамаш непусдагай, фасон кардагай, ба тамоми талаботои худаш ҷавобгӯ ҳастад. Opel хечбек, марҳамат, харидоро занг занед. дуюм мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, Vaz 2106 дар ҳолати беҳтарин техника қарор дорад. айни ҳол дар ёбон аст. соҳиби мошин қайд кардаги ки мошина фақат ҷои кор ҳай кардан мерем мием. хулоса кори вазмина дидагӣ нестай. мошинча айдош заводид мешавад. дарош, аккумулятораш, магнитофонаш ҳамаш хулоса кор мекунад. танҳо бензини қатъӣ роҳ мегардад. солаш 1993 солай. объем мотораш 1.6 литр. коробка передачи боша, механика. рақамҳои соҳиби мошин дар амири экран буда. марҳамат 936 36 84 85 занг мезанем, муомила мекунем, мошинҷоро мехарем. фақат бародарое ки мошинхар ҳастем мега занг занем, илтимос беҳуда занг назанем. мошин срочнай, бояд мо мошина фурӯша мега. ягон дард надорад. 4 балонаш тоза хушрӯ, ойнош кор мекунад. ҳама тарафа хулоса мошин ба талабгоҳи худ ҷавоб аст. маълумот зиёд бо тавассути телефон. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi айни ҳол дар Истаршан қарор дорад. нархаш бошад 18500 сомонӣ. сӯзишворияш бензин газ. солаш 1994. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. мега ягон дард надорад, ягон ҷош кафидагӣ пусидагӣ варид надорад. мошина мега мегири ҳай мекунӣ. ягон расход лишни ҳам боз надорад. балоно нав 100%. техпаспорт дора. газ бензин кор мекунад. 10 литр газ кати 140 километр мегардад. хулоса мошин ҳама тарафа беҳтарин аст. мошини чорум мо дӯстони азиз, Vaz 2114. Vaz 2114 айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 24000 сомонӣ. мошин беҳад тоза, фасон, молодёжный карга мега. мошина мегирен ҳай мекунен. 24000 сомонӣ нарх дорад. сӯзишвориш танҳо бензини холӣ, гази дидагӣ нест. солаш 2011 солай. мошинча нав, дарон берун тоза, фасон, магнитофон, аккумулятораш нав, ҳама тарафа соз. коробка передачи бошад, механика, объем мотор 1.7. бо арзон мешавад. коробкаш 100%. 4 дарш мега сентрализамо кардагиай. трезаш электропакетай, понни
пулковат кардагӣ. 4 баллон нав, краскаш нав, салон тоза пачка, 8 колонкаи зур дора мега. Аккумуляториш пачкаи баде бо. Минусиш мега хадавои камтарир, масъалаи хадавоиш мега. Дига дар надорам. Документам пока масъалаш камтар проблема мега. Хай бо занг мезанем, масъалаи документаша муомилаша мекунем. Мошини панҷами мо дӯстони азиз Daewoo Lacetti. Daewoo Lacetti солиш 2006 мошинои навон. Мошинои нав айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 35000 сомонӣ. Боз муомила дора мега. Сӯзишвориш гази бензин даста. Объем мотор бошад 1.6 литр, коробка передач автоматика. Мошинча мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. бо арзон мешавад. Дар рақамҳои 204 07 07 47 занг мезанем. боз маълумоти мухтасари зиёд ҳам метавонем аз соҳиби мошин гирем. дӯстони азиз, мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷатош пока 1 сол ҳаст мега. хулоса мошин ба тамоми талаботҳои худ ҷавобгӯ дорад. маромат мошинхоро занг занед, боз муомила мешавад. мошини навбатӣ мо Mercedes Benz V124 беҳад мошин тоза фасон 100% ҳаматарафа мега. айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нархаш 35000 сомонӣ. қадар қиматам нест. сӯзишвориш танҳо дизел дар азиз. солиш бошад 1991 сол. мошин айбид маълумай пачка тоза метава. краскаш гизалай бода. объем моториш бошад 2.5 литр. Mercedes Benz дар кузови седан қарор дорад. коробка передачи механика. боз камтар муомила мекунем мега. бародарое ки мошин хари конкрет ниен ана ҳамо дамо занг зана мега. боз муомила мекунем. коробка передачи механика 933 00 44 21 занг занед. кузов мега 100 воиз задагӣ падагӣ ягон чи надорад. харидор аниқ занг занад. техмастр 1 солай ҳамин хеле мешавад мошин. хулоса мошини навбатии мо Opel Astra F айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. нархаш 33000 сомон аст. ин бародар хоҳиш кард ки мошина бояд срочно фурӯхта накунад. каси занг мезана, боз камтар скидка мекунем. мошинча мега молодёжный кагиай. дарун берун тоза фасон динамикош магнитофонош ҳама тарафа гизала байдай. балонош дарунаш тоза. хулоса солиш 96 сол мега. объем моториш 1.6 литр. коробка передачи механика. рақамҳои соҳиби мошин 903 11 07 07 зангават кинен. бародарои Astra F хар хоҳиш мекардем ки Astra F мо ина барои шумо. боз арзон мешавад. ин барои шумо. ва мошини навбатии дигар дӯстони азиз ВАЗ 2115 мошинча молодёжной фасон гизалаи бад кардагиян. бениҳоят таъриф шикард. айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. камтару мошинда расход кардагиян. нархаш 18000 сомонӣ. сӯзишвориш танҳо бензинай. солиш 2005 мошин не кӯнай. солиш не нави бадай. объем моториш 1.7 литр кардагиян. коробка передачи механика. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экранай. маромат 97 99 79 96 зангават мекунем. муомила мекунем. бо арзон мешавад мошинча мега. срочно мега. фақат бояд мошина срочно фурӯшем. солиш 2005 мотор инжектора самбуфер. хулоса мехонам гӯшод меҷмӯ мега. 4 баллон мишлам ҳама тарафа. боқӣ дар амони худо бошен. то видеои баъд надӯстед лайк амонем.